Бародаро, ғалабаи ин ду шермарди ватана, яке Муҳаммад Наимова, яке Лоиқ Раҷабова, ба шумо табрику таҳният мегӯям ва дар симои шумо тамоми Тоҷикистони азизу сарбуланд ма ба ин рӯз, ба ин рӯзи фархунда табрику таҳният мегӯям ва хоҳони он ҳастам, ки доимо ҳам шермардони ватан парчами Тоҷикистони азиза дар қуллаҳои баландтарин парафшон кунанду номи Тоҷикистонро, миллати тоҷика, миллати мусалмони худмонро дар арсаи байналмилалӣ баланду баландтар бардорану Худои меҳрибон, доим дӯст бошем, доим бародар бошем. Ва фурсатро ғанимат дониста, ба ин модари меҳрибон, ки чунин фарзандо тарбия кардааст, ба шуморам табрику таҳният мегӯям ва хоҳони он ҳастем, ки дигар мардуми сарбаланди Тоҷикистони азизам ин шермардони ватан биомӯзанд ва ибрат бигиранд. Тоҷикистони азизам, ба пеш, ба пеш, боз ҳам ба пеш!